Салом алейкум бардори азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Телефоне ки шумо дидесен телефони Redmi Note 13 телефоно нав омадаган ва ҳозир бошад шумо дед абзорчаи кутуа када метим то тамошо кунем просто фақат. Redmi Note 13 ин телефончаи ки дар дасти ман дидесен телефони Redmi Note 13 свети сиёҳшай, ин свети савзаш ва дигариш бошад свети кабуташ, яъне ки се та расветка дорад ки мардум фақат ҳамин се расветка хати мегиранд. Ки баъзеҳо бисёр мардуми мо конечно сиёҳ харидор мекунанд ва касоне ки барои ҳамсарошон, барои модарошон, барои апоҳошон харидани савз кабут боша одамои любител короче да. Хаб хто медонӣ кадом свет маъқул боша, ҳамон света харидорӣ карданатон мумкин аст. Дар магазини Reafon албатта ҳамаш дар наличие ҳастанд. Ва нархошон чӣ хеле? Нархошон гуфта мегзарам дар аввал 628 тага дорад, 828 тага дорад ва 856 гигабайта дорад. 628 тагаш нархш дар магазини мо 15990 рублай, 856 тагаш бошад 16990 рубл ва 856 тагаш бошад нархш дар магазини мо дани момент 17990 рублай. Ва ина телефон дар пеш шумо ма гирон кардан нишонтон метем, шумо бор бинен. Дар рӯи телефон пилонка задагӣ ай, пилонкаш ҳаста. Дар қисмати боло бошад датчик барои идора кардани пульт, колонка, ҷои наушник. Қисмати бола ҷои сим-карта, дута сим-карта, ята флеш-карта мебарад, ёки я сим-карта, я флеш-карта. Ҷои зармакш бошад Type-C, как всегда. Қисмати поён бошад колонка дорад ва микрофон барои гап задан. Телефончаро гирон мекунем. Камераш 108 мегапиксел, дута камера ёрасон дорад, спичка дорад ва корпус бошад глянсовый пластикай. Шиша меган дуруғай. Ва ҳозир боша ина коробкаша мекушем, шумо нишон метиҳам. Коробкаш бошад ҳамаш дарини коробкашон як хелай. Ина ятша мекушам, нишон метиҳам, што шумо бинен. Коробкаро мекушой. Дар дарини коробка бардори азиз документи телефон, чихоли сиёҳ. Албатта чихолик медонед ки Redmi дар соли 2024 сар карда чихолои сиёҳ мондан сар кардан. Не бошад чихоли сиёҳи ҳамин телефонай. Ва ишо дар комплектасаш бо иҷара ҳастай зарядник, бистра зарядка 33 ватта қатъи кабелш ки телефона дар байни 45 дақиқа заряд метиҳад. Ва ай 0 то 100% яъне пур мекуна метиҳад телефонтона. Пример телефон сар хеста яхо заряд монди, як кор борта кади ҷаракай дар байни 18-19 дақиқа 50% заряд мегирад. Телефона бо чиҳози гирон кардан метиҳем шумо дар албатта шумо як бор мебинен телефона. Чиқар кор карданаш дидантон мумкин ай ҳозир ҳамҷада. Ва ина телефона бо чиҳози гирон мекунем шумо як бор бинен. Я настроекаш мекунам автоматически, чтобы шумо да вид нашавад ва и бардора бошад. Имрӯз рӯзи якими Қурбон ҳама омадагӣ телефон харид кунӣ. Телефон ҳозир нишон метиҳем. Ина телефончаи гирон кардем. Корпус бошад квадратика, чоткае ки баъд хушрӯ хоб мерава. Ина гиронш кардесем, худо хоҳад ҳозир гирон мекунем, мебинем ки чӣ заряд мегирад ё ки не. Ана функсиони абоха хонда мебарем, дар корша барои худтон гирон карда мемонем, но дар корша гирон намекунем. Ва ина пропустит меню дорад, инста дальше рафтем. Ина подготовка. Процессор бошад Mi 14 ай, албатта ба Mi 14 обновить шудагай. Касое ки мисол телефонор меган барои чи ҳар сол намебура, барои оне ки телефон ҳар сол мисол обновить намега процессоршон, яъне ки дохили системаи ами телефон ҳар як телефон иваз шуда рафта мега. Android баланд мешавад, процессори Xiaomi бошад Mi баланд мешавад, Samsung бошад процессори Samsung худаш баланд мешавад. Ҳар як поколени иваз шуда рафтан мегирад. Ина телефона гирон кардесам бардори азиз, дидесен телефонча гирон шид. Экран бошад тайс бошад, десен яркси экранаш, яркси экранаш ана михела бардори азиз. Ина бошад камераша нишонтон метем. Ин бошад камераи ки шумо десен камераи ақиби ҳамин телефона ки мақсад истифода боласа основной камера қади сурат гирифтесем. Ва иҷода бошад ина 10 карата зум дорад, 10 карат зум мерава телефон. Бо бошад то 0.6. Портрет, қисмати портрет дорад ки портретш бошад мисол қисми масал одама қафоша фокусировкаша то 16 fps, яъне ки то 16 fps мегуфтанш то 16 ра уже ҳаракат пас метавонад ки хира кунад, размити кунад. Ва ин бошад қисмати пешаш бошад камераи размити, масал размити кардани задни фон. Ина нигоҳ кунед хеле размити мекунад. Ина размити кардани ҳамин телефон. Чоткаи бад размити карда, камераш чоткаи бад ва албатта ина бошад қисмати фото мегзарем. Саломат бошад ака, барои ки худтон эҳтиёт кунед. Камераи қисмати пеш, ина метавонед ки қисмати пеш камераша бинед. Ин бошад қисмати ақиб. Ва агар общий 108 мегапиксел шумо гузаштан хоҳед, ин тараф мезанед 108 мегапиксел, полни детали мегирад 108 мегапиксел, яъне ки чанд карат зум дорад? 3 карата зум дорад. 3x зум дорад. Метавонед ки бемаҳол бинед. Телефон ай ҳама зуриш да чи ай? Макро камера дорад. Мисол макро камераш чи ай? Ҳозир ман нишонтон метиҳам. Медорем дарини ҳамин чиз макро камера ҳозир ман нишонтон метиҳам. Так. Ночь, портрет,
фото медроед. Ин қисмати болода макро камера ҳастай. Медроед инҷа та водяним знак макро камера, ина макро зуруш да чи ами свободно любой чиз хонда мешавад. Десина бардори азиз, чанд қа пеш бари ҳамон қадар бо хиратар нишон наздиктар нишон метавонӣ. Свободно ҳамон қа наздикини яки хира намекунад кадр десин. Яки камераи макрош кор мекунад, ки камераи макрош 5 мегапиксел ташкил мекунад бардори азиз. Дар магазин мо телефон дар наличи дар ҳамаи памятош ҳаст. Бемаҳол омада харидорӣ карданатон мумкин. Телефон боша ба нархи дастрас 16000 рубл 6/128, 8/128, 17000 рубл 8/256 бошад. Нархш дар магазини мо дани момент албатта 17990 рубл. Касоне ки магазин мо телефон харидорӣ мекунад, ята телефони падарка мегирад, телефони падарка мегирад ҳаҷа албатта шариков ва ду та дига падаркаи шохҷоиза дорем ки яташ телефони Itel A70 ва дигари телефон мо бошад телефони Redmi A3. Телефони Redmi A3 ду Itel A70 яъне ки барои 3 рӯзи Иди Қурбон падарка мондагем. ва дар байни нафароне ки дар 3 рӯзи Иди Қурбон аймо омада телефон харидорӣ мекунад, соҳиби ҳам хеле туҳфа мешинаш эҳтимолиятш ҳаста. Бемаҳол муроҷиат кунед, рақамҳо дар рӯи экран. Магазини Realfon албатта дар хизмати шумо. Худтон эҳтиёт кунед. қадри шумо буд Умедҷон Ализод ва магазини Realfon. То видеои дигар дар канал обуна шудан аётон набурояд.